Салом алейкум, бардор. На iPhone 13 Pro, на iPhone 13 Pro, телефон 36 зура, бардор. Замаша ишон метон, бардор, ина. Ина, бардор, батареяш 84, памятчам. Ҳозир мегум тона, бардор, ина памяташ. Память 628 гай, нархш 5300 сомон, iPhone 13 Pro, ина, бардор. Ина iPhone 15, ина iPhone 16 Pro ай. Я iPhone 16 Pro я, бардор, оригинал ай. 36 зури бадай вакуум, ина батареяш 106 бо заряд мондаги, iPhone 16 Pro, бардор. Нархш 12 000 сомон, 16 Pro, ина, бардор. Ина 16 Pro Max, ина, бардор, 16 Pro Max ишам, бардор, нархш 13 500 ай. 16 Pro Max нархш 13 500, ина, бардор. Телефони оригинал, оригинал овардагем. Қарғана магазини Акайспон, Акайспон телефон тақсим кеса, ина, бардор. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намеяд. Инаш, бардор, iPhone 14, ина iPhone 14 ай. Ишам 36, бардоро, зурай, батареяш рӯз мебинем, батареяш 95, 128 га, нархи, бардоро, 5800 сом, ина, бардор. Ин iPhone 11 зур овардагим, 11 Pro Max зур овардагим, ина, бардор. Қарғана магазини Акайспон любой нам iPhone овардаги. Кадом Honor дорен, Jingo дорен, Samsung дорен, Redmi дорен, на биёрем, битем, боло шунтен, телефони пачка пачка бигирем, бардор, марҳамат. Қарғана магазини Акайспон акция карда, любой нам телефона доро, бардор, марҳамат.